ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд навод мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат шумо метавонед ки сурат маълумотша дар WhatsApp ё ки дар ҳамин номери Telegram имо дорем. метавонед ки сурат маълумоти мошинро рӯй кунем, мо рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ мошин рӯй кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстон азиз, Opel Duty бо нархи арзон ҳастай, срочнай ҳастай, материалҳои соли 2024 ҳастай, ки материалҳои барои боркаш нархҳои арзон кардем, ки сайзаи нав ҳастай. Дутага Daewoo Tico ҳастай, ки бо нархи бениҳоят арзон. Дута Daewoo Tico ҳастай, Daewoo Nexi ҳастай, бо нархи бениҳоят арзон ҳастай, ки срочнай ҳастай. Camry ки сайзаи назур SK бо нархи арзон. Opel Vectra ҳастай, светои сафед бо нархи арзон ҳастай. Opel Astra бо нархи арзон. Opel Caravan ҳам ҳастай бо нархи арзон, светои сафед. Daewoo Matiz ҳастай бо нархи арзон ва ҳастай Opel Hatchback ва дигар ҳама маркаи мошино, ки нархҳои арзон кардем. Ва курси имза 109 сомону 50 дирҳам навор ҳастай, ки марҳамат рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B ҳастай, баъдон ки Opel Duty соли бори 1998 ҳастай, ки сӯзишвориш газ бензинай, мотори 1.6 литра, коробка механикай, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Сӯнад мошинча хеле ки дасти як одамда гаштесай. Мошин кондитсионер дорад, рулш мегад, мақсад ки лифт дорад. хоб мошин дӯстони азиз, мақсад салоншон тозака, хая ду мелиш мақсад кор дорад, ҳуҷҷатошам буцагастай. хоб мошина наша арзон модаги мега срочна сум дар то ки ба ягон Mercedes сечка бошад, мега болои сумметин алиша мешавад. Нархи мошин сумаки 23000 сомон, ки нархи арзон. Нархи мошин 23000 сомон аст, бо муомила дорад. Ва мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Қумсангида. 23000 сомон аст, бо муомила дорад, ё ки ягон сечка бошад, мега болоиш мега сумметин метавонем ки хеле вариант пешкаш кунем. хоб ин ҳами рақамҳои Россияи рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp доранд. шахсоне ки мехоҳанд ки алиши марҳамат пешкаш кунем, шахсоне ки мехоҳанд сумаки 23000 сомон ҳастай, бо муомила дорад, қарор дорад дар ноҳияи Қумсангид. марҳамат дигар маълумотои пурра аниқша аз рақамҳошон дӯстони азиз гирем. одамое ки ҳамхали мошинои фурӯш дорем, мошинои майда, боркаш, ягон хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, марҳамат метавонед ки шумо рӯй кунед, сурат маълумотша мо реклама мекунем. рақами мо барои реклама дар боло аст 20 мақсад кор мекунам. дӯстони азиз, лайкҳо разанед, фаромӯш накунед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дим техникаи фурӯшӣ. материали фурӯшӣ ҳастай, баъдон ки 2024 пачкай як моҳ ҳам ҳай кардагӣ неста, як тақрибан 15-20 рӯз ҳай кардагӣ мегад пачкай. материали фурӯшӣ 2024 пачка. вариантҳои алишам дорад, срочно мегад, соҳибаш мегад Россия мерам мегад, мақсад ки гирифтия бо мефурӯшанд пачкай. хоб дӯстони азиз, баллон, мақсад кузуфной, обшим, ҳамин чизе ки нави нав ҳастай, хайми мақсад ки ҳоҷат ба таъриф нест, документош мегад ҳастай, нархаш мегад 19000 сомон. алишам мешавад ба гов, гӯсала, гӯспанд, биз, ҳамин чизо кати любой вариант бошад, мегад алишам мекунем, срочно мегад, мақсад ки билет дорем, мегад Россия мерем, ҳамира фурӯшта мегад, пачка мегад, як моҳ ҳам ҳай кардагӣ нестай. ин қарор дорад дар ноҳияи Фарход, дӯстони азиз, нархаш 19000 сомон аст, бо муомилаи хуб дорад. ин ҳами рақамҳои мегафони ҳисобшона 24 соат кор мегад, дар рақамҳошон WhatsApp доранд. 2024 мегад, документ мегад дорад, дӯстони азиз, алиш ба гов, мақсад ки гӯсала биқаву мисол ҳамин чизе ки мисол бошад, гӯспанду буз, ҳамин хеле чокати вариант алиш мешавад. марҳамат дигар маълумоти пурраша гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Camry D ҳастай, баъдон ки SK тоза, Toyota Camry D светои сафед SK соли бори 2010 сол ҳастай, ки сӯзишвориш газ бензинай, мотораш 2.5, коробкаш автоматай, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мега як дастгаштагиай. мошин салон тозак, чухолакҳои фасон, кондитсионер, электропакет, яксола ҳуҷҷат дорад. бо дигар маълумотро дӯстони азиз хитоб мегирам, хай ки мошин мегад як даст гаштагиай. нархи мошина мега 120 там мегем, бо мегад мақсад муомила мешавад ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нашод алиши не фақат суми холияи мошина мегад омада бинен, маъқул шуд, арзон савдои хуб дорад. 120 там савдош дар назди капоти мошин.
ин рақамҳо мегафроша, рақамҳои ватсапшон, шахсоне ки мехарен маромад занг занед. дӯстон аз одамое ки дар ҳамин навори мо агар мошин тамошо мекунед, мошини маъқуле ки дар ҳамин навори мо то тамошо наёфтед, агар дар комментариё нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Я лайка дареқ доред заред ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A бадронку Opel Vectra A светои сафед. соли барои 1995 аст ки сӯзишфурӯш газ бензин моторша 1.8 гуфтагӣ аст соҳибшум. коробкаш механикаи мошин хай содаи бо ягон расходаша хитон мекунад. Нашуд документ ягон чиз гуфтагӣ нест. Дискакои фасонак светои сафед. мошина хайдусона маълумотша рости гап соҳибаш кам гуфтагӣ аст мошини соз. баъд метавонем ки бо худтон занг зада бо аниқша пурсем. нархи мошина мега 18000 сомон мегем бо мақсад ки муомила савдо мешавад мега соҳибаш аниқ ва мошин дар пойтахт дар Душанбе айни ҳол қарор дорад. то қас суми холия нашуд документаш бисона нашуд дига корош метавонем ки аз худашон пурсед. то қас суми холия ва ай 18000 муомила дорад. ина рақамошон аст ва бино шахсоне ки дар кор бошад маромад занг занед маълумоти пураша гирин. касе ки мисол хонаи заминаи квартираи мошина чизе ки барои фурӯшӣ бошад роӣ кунам мо дар YouTube, дар Instagram, дар Telegram, дар TikTok, дар Facebook, дар ҳама ҷо реклама мекунем. рақамҳо барои реклама дар боло маромад роӣ кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Astra F дар кузифи хечбек. соли барои 1995 аст ки сӯзишфурӯш газ бензин мотори 6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дод. аз мошин 1 сол буд мега дар хона мега хоб ки мошин мега бардошта мондагӣ буд 1 сол обшим дар хона хоб буд мошин мега нахадва хай кузуфной нем хели кузуф мега кор надора оне ки мисол чӣ хеб гум обшим танашда як чанд ҷои мисол кор дорад аз берун не ки кас мечест ки кор яда ҷош мисол краска мега баъзе ҷош мисол хали занг зада геста ва се чашкаш мегад радной як чашкаш мегад варид дорад ки соҳибаш маълумотуша нависта ки шутоби ки вақти хичам вақти мақсад ки харидор ва вақтчунам нагирад сонази як чашкаш мегад варид дорад мошин мегад соз аст хай камтар кас мешки кор аз берун кор дорад. нархи мошина ки арзон гуфта 18000 сомон бо муомила мешавад. қарордод дар шаҳри Душанбе тона шахсоне ки мехаред сироша маромад дига маълумотша гиред. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон Daewoo Matiz свети сафед. соли барои 2002 сол аст ки сӯзишфурӯш ҳам газ ҳам бензин мотораш 1.2 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз ин мошин мега утилизатсия кардагия не ки ҳуҷҷатош буд шудагия балнош мега нав. хоб мошина мегири фақат мегардӣ. нархша мега арзанда хай бо ягон кор дошта боша хитон мекунен нархш на самом деле арзон 2002 сол аст нархи мошин ҳамагӣ 18000 сомон аст бо муомила дорад. ва Daewoo Matiz айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдатда. то қас суми холия мега дӯстон камтар муомила мекунем фақат илтимос мега харидори конкретна занг занем. ина рақамошон аст рақамо ба фикрим билайна шасси ахираш 18000 сомон дар шаҳри Ваҳдат. дига маълумоти дӯстон азиз гирем. одамое ки дар ҳамин навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед дар комментариё нависед ки чӣ маркаи мошин дар кор то чанд сомона боша аз куҷо боша мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. шумоам я лайка дареқ надоред ва фикрҳои худтонро дар комментариё нависед. раҳмат кадоме ки моро дастгирӣ мекунад ва моро мефаҳмад раҳмати калон барои дастгиритон. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ятаги аст Daewoo Tico бо ятаги аст ахида ваш бо айда арзона обшим хитон интихоб мекунем. Daewoo Tico соли барои 1996 сони аст. сӯзишфурӯш газ бензин мотори 1 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошинча чотка мега мотор коробкада мега гап нест мега зурай 4 балон мега мақсад зурай газ бензин кор мекунад хадавой мега суд аст документош мега 1 сола кардагӣ утла мега кардагӣ аст дӯстони аз яъне ки ҳуҷҷат балон утл ҳамаш нав. хоб нархи мошина мега сумаки 15000 мегем бо мақсад муомилаи хубам мега мешавад дар назди капоти мошин ва мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсун Зода. 15000 сомон мақсад ки нархи мошина мондиан не ки шумо 15000 наметавонед бо ин муомилаи хуб дорад аз мақсад ки ҳуҷҷат утл кардагӣ дига наметавонед 1 сол дига мақсад ки хай ҳуҷҷаташ мисол 1 сола балонш ҳам суд аст светои вишнои олучаги свет. ина рақама мегафроша шахсоне ки мехарем маромад занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Astra F дар кузифи караван светои сафед срочна.
соли барои 1696 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинай моторш 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Аз мошинча мегӯяд нахаду хадавой мега соз масла мега намечекад мошина рулавойшам мега соз аст документош мега буч мега сон азиз варид парид мега сон азиз обши варид парид мега обши дора намедонам чи хеле аст нависта нафаҳмидам маълумотша соз хахтон пурсен нархи мошин мегад ҳамагӣ 21000 сомон аст бо мақсад ки муомила дошта қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз Opel Caravan светои сафед бисёр одамо ами каравона сафедча сироқ карда ин баъриш мо хай сафедаш нархам қимат нест 21000 сомон дар ноҳияи шаҳри Туз рақамошон аст мақсад ки ина ҳам мегафон ягон савол дошта бошед ягон маълумоту иловагӣ фақат занг занед маълумотша гирем метавонад фақат илтимос харидори конкретна ва одамое ки сундор марамат мегзарем ба нархи мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Astra J аст ки 300 зур нархи арзоне ки дидара соли барои 1999 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Аз мошинча чоткаи базмотор простой хоб аз мошина пробегиш 209,000 аст ҳисобиш наистай мақсад ки мошин хеле ки дасти як одам мегӯяд гаштаги аккумуляторш мегӯяд пачка мошин мегӯяд задагӣ нест подробно мегӯяд ба телефон мефаҳмонем нархи мошина мегӯяд 36000 сомон гуфтаистанд боз мақсад арзон мешавад мошина ин ҳол қарор дорад дар конибодон дӯстони аз нархи мошин 36 та муомилаи хуб дорад мошин светои севед дараи спаранги спортивни дӯстони азиз ҳамин редкиш астраҷи як 5% 10% дараам мешаванд дар конибодон рақамошон аст мақсад мегафон дар поини видео 71 марама шахсоне ки мехарен занг занед мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ аст дӯстон Daewoo Nexi срочна соли барои 1994 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Аз мошинча мегӯяд созаи светои сафед хай ин мошини салон нест нархшда арзанда нархи мошина мегӯяд 7000 сомон қарор дорад дар шаҳри Душанбе светои сафед мошин мегӯяд нахадай хай мисол кадоме ки мехоҳад барои худаш бо мақсад ки краска праскаша бухӯра нав мекунад ягон тайёр мекунад мошин озадашда нархшда 1000% арзандаи мошина ҳуҷҷатош не ки бучлага аст нархи мошин мегӯяд 7000 сомон дӯстони азиз ҳамира нархи ахиронша мондагианд хай дӯстони бухтон як борга рафта аз пеш агар мумкин агар дили соҳиб шавед мумкин ягон сум мегзарад мошин хай барои одамои якум мошин якум дастан якум бор мошин мегиранд ҳамин мошин мешавад ай ҳамин даст ай ҳаминҷа сар кунанд ай хеле мисол мошини арзон мешавад дар шаҳри Душанбе нархи мошин 7000 сомон аст шахсоне ки мехарен марамат занг зед то қас суми хоила мегӯяд ва илтимос беҳуда занг назанед мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ Daewoo Tico аст баъдон ки бо нархи бениҳоят арзон Daewoo Tico светои олучагӣ яъне ки светои вишневӣ соли барои 1996 сӯзишвориш бензини холӣ объём мотораш 0.5 литр экономик мақсад ки беҳад зур мехӯрад яъне ки экономик баъд мақсад расход дорад коробкаш механикаи мошин дӯстони азиз мошини ҳолати миёнадаи хай камтар мисол ки ягон мелич бо кор дорад нархи мошин ҳамагӣ 6000 сомон нархи ҳам Tico ҳамагӣ 6000 сомон аст ва қарор дорад дар ноҳияи лахш яъне ки тарафи ғарбда хоб дӯстон аз рақамошон аст мақсад мегафон бо ягон сум арзон мекунад то қа суми холияи мошин хай аки хали салон нест мошини тай навест нест ин мошини хай бо камтар мақсад ки ягон чи расход мекунем хоб нақшра гуфтем ва рақамошон телефоншон мошин дар ноҳияи лахш шахсоне ки мехарем марамат занг занед кадоме ки дар навор агар ки мошини маъқуле ки наёфт бозам мегӯем ки наёфта бошем дар комментар нависед ки кадом маркаи мошин ба шумо лозимад то чанд сомона аз куҷо бошад мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем шумо ҳам дӯстони азиз я лайкра дариқ надорем занед ин буд навори 11 то видеои оянда.